ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Духтаро бигем и бегоҳ дар мо аллакай соат 7:30-8 бегаҳай барои мо бигем Эмомалиҷон заказ кард ки торт тайёр кунам. бовар кунед то ягон чӣ тайёрш накардем, қарор наистод. дар иҷа ма 1 стакан шакар, 3 дона тухм, 1 стакани майда шир, 1 стакани майда равған, 1 лимона бигем ки аз тиёрка турош карда андохтам нисфшаво. баъд разлихли тел ма надоштам. ба ҷои разлихли тел бигем ки 1 қошуқ чай майда сода андохтаму ба камтари дига уксус қатӣ бигем ҳамаша сӯзондам бигем содара. баъд дар хамирам андохтаму баъд орд бо ҳамроҳ кардам. бигем ки хамирма тайёр кардам. духтаро бовар кунед, ман имрӯз бигем плани ягон чӣ пухтан надоштам. лекин Эмомалиҷон як бора торт гуфт. чӣ хеле ки гуфтам дар мо 7:30-8 бегаҳе аллакай. ҳадаҳа кори ҳадаҳа бигем ки охириш бигем барор намегира. намехоҳам бигем ки ҳамаша якҷоя кардам хамирмава. хамири ман намехӯшид ғавсиву тунукиш. баъд қолабакам дар духтаро ма коғази махсус надоштам. камтар равғани маска кардама. баъд ай болош бигем ки орд чошидам то ки хамирам начаспа гуфтам. баъд анамхе кардам ки гуфтам ак соус биёя ки дар тафтон мондам дар ҳарорати 180 дараҷа гармӣ 35 минута бигем ки тайёр меша. иҷа ма сметана доштам. кремша гуфтам бо сметана мекунам. духтаро даётам боша. рӯз анамхе 1 сатилча сметана оварда будан, ҳам қаш монд, камтараки дигаш мондак. баъд иҷа ма сметанаро гирифтам, камтар скушони молоко ҳамроҳ кардам барои крем. лекин иҷа духтаро бояд ма скушони молоко неву варёни скушонка якҷоя мекардам. аз бас ки набуд, барои ҳамин скушони молоко гирифтам, якҷоя кардам. духтаро бисквити мара дида чӣ хӯшид. хаб пухт бигем ки омад накард. намедонам ки барои чӣ хӯшид. болош дам карда ду тарафаша мехе Эмомалиҷона бинем ки чӣ хел омада дастша задестай. баъд хунук нашида бигем намехе бридум шава. ҳар як чӣ када кам кам бигем бориктару чӣ нухе бридум шаха тез. бояд барои крему духтаро варёни скушонка мешид. ғавс меомад ҳам. бигем ки чӣ хеле ки омад ҳамихе тайёр кардем. намедонам ака видеош уқа хушрӯ наёмад, маъқулум нашид. лекин кори ҳадаҳа ҳамихелай. чӣ хеле ки шумо мебинед духтаро агани бисквитиш аҷоиб омадагия дарунуш. мулоими хушрӯ омадагия беҳад. анамхе духтаро бридум. ҳозир бо майда карда мебиримаш. намехе 4 кунҷа када мебирам. бояд ҳамин торт ҳамихе биёяд духтаро. ҳатман фикротонро нависен ки торт дамонанда, пирожни дамонанда, намедонам. лекин и тортай духтаро. фақат ки бигем ай мавли уқа омад намекуна, уқа хушрӯ намешава. ягон рӯз ҳатман ба ҳазур тайёр кардан даркорай. яъне бисквитиш беҳад хушрӯ омадагия.
духтару ҳамаша ҳаним хикада баридум бума дар крем дидам ки беҳад креми ма тунука боиқа какао якҷоя кардам ки сирам ноғавз нашид. ҳатман сметана бояд қатъи варёни скушонка боша барои и. баъд ҳаним хи тар када бигем мечинем. ман ҳада дига аҳамиятам надодум барои ки уже шаб буд. намондем на питатсарам накард барои ки кремаш беҳад тунук. агар ақаллан скушонкаи ма 20% мешид барои ки скушонкаи ма 1% буд. анамихи ҳамаша мондем. баъди ки ҳамаша ки мондем духтаро агар ягон хел чормағз боша ягон хел донагӣ боша дар болош чошен боз ҳам хушрӯтар мешавад. баъд ман бо глазур тайёр кардам. бо какао 2 қошиқ какао гирифтам, камтар шир, 3 қошиқ шакар ҳамроҳ кардам. глазур тайёр кардагим барои болош ба камтарак бигем ки ором метиён шавад. маззаш беҳад ба маззаи места баъд мулоим мешавад. намихи омад духтаро эмомалиҷона бинен даст чиқати чико кадистай камерара. намихи омад духтаро ё торт бигем пирожне бигем. асосан торта ё хай намедонам. дӯстони азиз, имрӯза видеоро ба анҷом мерасонам. ҳатман дар комментария фикрҳоятонро нависен. то видеоҳои оянда дар паноҳи худои меҳрубон бошед.